намояндагони тоҷикистон дар нишасти кумитаи зидди табъизи нажодии созмони милали муттаҳид дар Женева гуфтанд ки ҳеҷ шаҳрванди ин кишвар аз рӯи мансубияташ ба қавму миллат табъиз нашудааст. аммо дар гузориши алтернативӣ ки созмонҳои ҳуқуқи башар пешниҳод карданд, ба нақси ҳуқуқи ақалиятҳои қавмӣ ишора шудааст. Юсуф Раҳмон, додсони кулли Тоҷикистон, гуфт ҳеҷ парвандае дар ин замина боз нашудааст ва қонунгузории кишвар аз ҳуқуқи ақалиятҳои миллӣ ҳимоя мекунад. ӯ гуфт ки дар қонунгузории Тоҷикистон барои табъизи нажодӣ ва нақси ҳуқуқи ақалиятҳои қавмии миллӣ ҷазои ҷиноӣ пешбинӣ шудааст. Юсуф Раҳмон гуфт: За отчетный период правоохранительными органами республики дар давраи ҳисоботӣ мақомоти интизомии Тоҷикистон дар нисбати қочоқи инсон 191 парвандаи ҷиноиро боз ва таҳқиқ намудааст ки 133 ҳолати он дар хориҷи кишвар сурат гирифтааст. афроди муттаҳам ба ҷиноят тибқи талаботи қонун муҳлати ҷазои худро дар муассисаҳои ислоҳотии Тоҷикистон ва берун аз кишвар адо мекунанд. нишасти кумитаи зидди табъизи нажодии созмони милали муттаҳид имрӯз 11 август дар шаҳри Женева ҷараён дорад. Тоҷикистон дар ин нишаст гузориш медиҳад ки муддати 5 соли гузашта барои ҳимояи ҳуқуқи ақалиятҳои миллӣ чӣ корҳоеро анҷом додааст. дар гузоришҳои алтернативӣ ки созмонҳои ҳомии ҳуқуқи башар ба кумитаи зидди табъизи нажодии созмони милали муттаҳид пешниҳод карданд, гуфта мешавад ки дар Тоҷикистон ҳуқуқи ақалиятҳои қавмӣ ба мисли лӯлиҳо, яғнобиҳо ва помериҳо нақз мешавад. аз ҷумла гуфта мешавад ки кӯдакони лӯлӣ аз таҳсил дур мемонанд ва барои ҳифз ва рушди забонҳои яғнобиву померӣ ҳукумат иқдоми ҷиддӣ намеандешад. намояндагони Тоҷикистон гуфтанд ки ҳукумат даҳҳо барнома барои рушди забонҳои нодир дар кишварро рӯи даст дорад ва ҳамзамон ба лӯлиҳо ҳам барои дастрасӣ ба таҳсил кӯмак мекунад. намояндагони созмони милали муттаҳид дар нишаст гуфтанд ки дар чанд соли ахир мактабҳои узбакӣ ба тоҷикӣ табдил ёфтаанд. рустами Шоҳмурод, вазири адлияи Тоҷикистон, таҳсили узбакзабонҳо дар мактабҳои тоҷикиро тасдиқ кард ва гуфт ки инро худи узбактаборон ба хотири ояндаи беҳтари фарзандонашон интихоб карданд. ҳамчунин дар ин нишаст масъалаи никоҳ бо хориҷиён низ баррасӣ шуд. аъзоёни созмони милали муттаҳид дар ин нишаст гуфтанд ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон никоҳ бо хориҷиёнро сахттар кардааст. рустами Шоҳмурод дар посух ба ин гуфт ки қонун дар пайи сабти мавридҳои зиёди истисмори шаҳвонии шаҳрвандони кишвар тағйир хӯрд. ӯ гуфт ки бисёр аз хориҷиҳо ҳамчун ҳамсар бо шаҳрвандони мо издивоҷ карданд, вале баъдан маълум шуд ки онҳоро ба ғуломии шаҳвонӣ ба хориҷи кишвар бурданд. ба ин хотир мо дар қонунгузорӣ баъзе тағйиротҳо барои пешгирӣ аз чунин амалҳо ворид кардем. Юсуф Раҳмон, додстони кулли Тоҷикистон, гуфт ки мақомоти кишвар барои ҷилавгирӣ аз қочоқи инсон тадбирҳо меандешанд. дар давраи ҳисоботӣ мақомоти интизомии Тоҷикистон дар нисбати қочоқи инсон 191 парвандаи ҷиноиро боз ва таҳқиқ намудааст ки 133 ҳолати он дар хориҷи кишвар сурат гирифтааст. афроди муттаҳам ба ҷиноят тибқи талаботи қонун муҳлати ҷазои худро дар муассисаҳои ислоҳотии Тоҷикистон ва берун аз кишвар адо мекунанд. Тоҷикистон як кишвари гуногун миллат буда ба ҷуз тоҷикон дар он ақалиятҳои қавмӣ назири узбакҳо, қирғизҳо, русҳо, қазоқҳо, олмониву кореягиҳо ва дигарон зиндагӣ мекунанд. таркиби мазҳабии Тоҷикистон аз мусулмонони шохаи ҳанафии мазҳаби аҳли суннати дини ислом ташкил шудааст. ҳамчунин дар вилояти Бадахшон пайравони равияи исмоилия мазҳаби шиа ба сар мебаранд. намояндагони динҳои масеҳӣ ва яҳудӣ низ дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ва маросимҳои мазҳабии худро озод анҷом медиҳанд. мақомоти тоҷик ҳамвора таъкид мекунанд ки дар ин кишвар эҳтироми ҳама намояндагони ақвом ва ақалиятҳои мазҳабӣ риоя мешавад.